ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, кадоме ки бор доштагӣ бошед, аз Москва ва Московская област барои шуморо ҷамъоварӣ карда ба лубои ҷои Тоҷикистон роӣ мекунад. дӯстони азиз, ина марҳамат камазшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. биёед ки боротона қабул кунед. одами боварнок мебошад, алҳамдулилла ки 10 сола таҷрибаи кор дорад. аз ҷониби клиентош ягон чи шикоят шудагӣ нестай. бе ягон камбудӣ бо хости аъло барои шуморо соғ салом ба Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷе салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. якумин эълони мо дӯстон, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар Федератсияи Россия, дар шаҳри Москва, Павловская Посад, Перхова дом 51. дорои 4 дархона аст дӯстони азиз ва дар 15 сотиқ замин сохта шудагӣ. бания кухнии дарунӣ дорад. нарша 10 миллион рубл мега. иваз карда мешавад ба хонае ки дар душа мебошад. дар тарафҳои Зарафшон, шаҳри Ҳисор, Ленинский район ё ин ки тарафҳои мошинбозор да бошад, иваз карда мешавад. хона гуфтагӣ дӯстони азиз ки аз МКАД 47 километр дур ҳастай. ду остановка пас мактаб ҳастай, супермаркет, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% қоидавиянд. гуфтагие ки барои бизнеси гову мол, яъне ки барои чорвора ҷои беҳтаринай. ҷой хуб аст ва пушти хона даштай, яъне ки алафзора барои чароб кардани чорво. барои бизнеси зелен, пиёз, гаштничам ҷои беҳтаринай, ҷои хуб астай. укробам, яъне ки гуфтагие ки ҷои хуб астай, мекориш меброя. рақамҳои ватсапаш +7 922 444 25 92 қадим метавонед занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Арзон Теҷеке салом расонед. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар Федератсияи Россия, дар Московская област, город Павловский Посад, улица Грибова д гуфтаги аз Москва 65 километр дур аст. дорои 4 дархона аст дӯстон, 6 сотиқ замин ва гуфтаги ки иваз ба хонаи дар Душанбе. дар наздикии хона, яъне ки хона гуфтаги мактаб, магазин, валберис, озон, электричка ҳастай. маршруткаҳо ба назди хонара мегузарад. бания ва ҳоҷатхонаи дарунӣ дорад. документош ҳамаш 100% ҳастанд. гирду атрофи хона маҳкам ва документош гуфтем созанд. обу свет мушкилӣ нестай. 6 сотиқ замин. нархи хонара 7 миллион рубли руси мега. дӯстони азиз, марҳамат дар рақамҳоро экрамда, рақамҳои ватсапаш +7 901 585 0408 қадим метавонед занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Арзон Теҷе салом расонед.
дӯстони азиз, инак мегузарем ба квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои ваданасоста мебошад. Кадомое ки дар комментар якхонага пурсон кардагӣ буд, навистагӣ буд. Якхонага дар якум ошёна. Масоҳати хона 32 квадратни метрай. Нархша 330,000 сомониш мега. Боз камтарак савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 918 65 10 10 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ аст. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, тарафҳои Гранд-завод қарор дорад. Духонага дар масоҳати 40 квадратни метрай. Хона гуфтагиаш дӯстони азиз ки дар якум ошёна ҳастай. Нархша 365,000 сомониш мегӯяд. Марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. Бинои 10 ошёна. Хона қарор дорад дар 9 ошёна. Кӯчаи Навбаҳор, ноҳияи Сино, Орионтир, Военни Городок, канечкаи маршруткаи 58 ба назди хонара мегузарад. дӯстон гуфтагия ки духонага 70 квадратни метрай, якта лифт дорад, се хона, яъне ки хона се тиреза дорад, ташноб, ҳаммом алоҳида, планировка шкатур дорад. Хулоса тамом гуфтагия шкатур дорад, қисман маҳсулотҳои сохтани сохтмони тайёр дорад, ба мисли қум, семен, шпаклёвка бо сехонага ҳам табдил дода мешавад. Бино тайёрай, мардум зиндагӣ мекунанд, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳастанд. ва дӯстони азиз, нархи хонара 420,000 сомониш мега. Марҳамат, боз камтарак савдо дорад. рақамҳо барои тамос баромадан 003 44 33 03 қади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки мошинаҳои фурӯшӣ, замин, ягон техника аппарат барои реклама кунӣ ёки фурӯхтан, марҳамат, дар ватсайт муроҷиат кунед. Реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бизанед. Раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, ҳатман дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед, шитоби шумо аз нархи навои, яъне ки хонаҳо ва хонаҳои арзон бохабар шавед. Шашумин эълони мо дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино гуфтагиай. Духонага дар 6 ошёна мебошад. Хона ремонтҳои замонавӣ, ремонтҳои беҳтарин, 54 квадратни метрай. яъне ки дӯстони азиз, гуфтага ки хона дар доми Мастерог мебошад. 54 квадратни метр дар 6 ошёна. Нархаш 350,000 сомониш мега. ҳоҷатхона ва бания алоҳида ҳастаи шерунар. марҳамат кунед, дар рақамҳои экранда 907 51 92 92 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиён квартираи фурӯшӣ аст. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 32 микрорайон. духонага 54 квадратни метр. Бародари азиз, гуфтагия ки хона, яъне ки сокони этажай дар подвал қарор дорад. 54 квадратни метр духонага. нархи хонара 450,000 сомониш мега. рақамҳо дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби ҳамин квартира 952 45 45 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, ина марҳамат хонаи заминӣ гуфтагӣ бидин аз шаҳри Душанбе. Хонаи фурӯши қарордор дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаротегинский. дорои 3 дар хона аст дӯстони азиз ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. хулоса дӯстони азиз марҳамат, хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе хона ремонтҳои хубае. Фақат медорой гуфтагӣ ки медорой зиндагӣ мекунӣ бо таъмири хуб. нархи хонара 250 000 сомониш мегӯяд. 3 дар хона, 4 сотиқ замин. марҳамат дар рақамҳоро экранда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Дарёобод. хона дар 18 сотиқ замин ҷойгир буда, дорои 6 дар хона, 2 то калидор, 1 то айвон, анҷомхона, ошхона, 2 то ҳаммом буда, дар ҳолати миёна гуфтагият дӯстон қарор дорад. аз хона то роҳи калона 700 метр дурай, то мактаб бошад 300 метр, то масҷид 200 метр, то бунгоҳи тиббӣ бошад 200 метр. масъалаи об ва барқ мушкилӣ нестай. маълумоти бештар бо телефон. нархи хонара 680 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки бо симблоқ қадбардоштагӣ ҳастаи хона айни ҳол коробкае. 3 дар хона, масоҳати заминаш 3 сотиқ заминае. дар 3 сотиқ замин сохтагие. дӯстони азиз, нархи хонара 200 000 сомониш мегӯяд. марҳамат кунед кадоме ки аз ноҳияи Шоҳмансур хона гуфтагӣ биден ё ки замин гуфтагӣ биден бо нархи 200 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 909 49 47 47 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. 3 дар хона дорад ва дар 4 сотиқ замин сохташудагие. гуфтагие ки гирду атрофи хона маҳкам, хай хонара дар наво дидем ки дар чӣ хеле ҳолатае. нархша 310 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 014 63 75 75 қадам метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастае ки дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Ҳоҷи Мирзо, тарафи яъне ки тарафи Қаротегинский. 3 дар хона, 3 сотиқ заминда сохташудагие. нархи хона болори азиз 450 000 сомониш мегӯяд. марҳамат дар рақамҳои экранда метавонед 97 24 87 87 қадам метавонед дар алоқа бароед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ина марҳамат дар ватсаби ман 911 32 44 44 суръаташа қатъи маълумоташа роӣ кунед, реклама карда иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед, дар канали Арзон ТЖ ҳатман подписатсия кунед. ҳазор раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. хайр дӯстон, то видеои оянда худованди меҳрубон нигабонтон бошад.